Бародаро, салому алейкум. Дастгирӣ кунен. Барои чӣ ки беҳад важный видео мешава, видеое ки ҳама монда дар корай. Шумо медонед, ма дар анами плитаи сенсорный инами хеле мечаспонем. Медонед, бародаро? Инами плитаи офтобакай. Асосан айни чун ин хеле калоно ҳамёра, ина нигоҳ кунед. Ҳамёра калоншай. Ай ҳамирам мешава. Мисол калонаш ай таи 70 сомон, айно мисол 30 сомон. 30 сомон меиста. Ана, ҳам хеле мезанемш, бародаро. Бародар, аз шумо хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунед. Ки мо мисол 7800 та подписчик шидаем. Занем 8000 кунем, акл нияти мо 10000 ай. Ҳамин ба худо ҳар яктамон агар дастгирӣ кунем ку хела пешравӣ мешава, хела хуб мешава. Бародар, нигоҳ кунед. Ака биё шумо дамака як чӣ кунам. Назария телефон 15% ай. Инҷа ин видеоро кӯшиш кунам партон бифаҳмонамтон, интизор бошен, дастгирӣ кунен. Ма дарси дига айвайша мепартом, энемира да ҳами перекид мекунам. Инҷа мешакем, тозаш мекунем. Баъд анами нами спирала дар ҳами мегзаронем. Ки барои нами нигоҳ кунед. Нигоҳ каз ман меканамш. Диди кафидагиай спиралаш буромадай. Ана мира ман мисол амира дар ҳами мегзаронам. Барои шумо ҳам бинен видеора, интизор бошен, иншолло мефаҳмед чӣ гапай. Хоб, интизор бошед, бародаро, дастгирӣ кунед. Ба хотири ютуба бикафонем. Як тоҷик вақте ки ҳар яктатон класс мемонед, лайк мемонед, комментария мекунед, поделиться мешавад. Як класси шумо 10 одамда паҳн мешавад. Ана кӯшиш кунед лайкҳоро ҷиқа, ки то дигар касоам бинанд, ки ма ки тоҷик пеш рафтест. Ина футбол дам бридем, иҷодам мекафонем ютуба. Так что интизор бошен. Интизор бошен, видеоро мепартом то. Хоб. Салом, бародар. Хуш омадед ба сайти 550. Мо таслим гирифтем, ки аз ин пас ҳар яктаи шумо агар хоҳиши реклама кардан доред, метавонед дар номерои мо тамос доред. Чизҳое дар хона дорем, ки намедонем чӣ хел ба савдо барем. Бародарон, номерои мо, ватсапи мо 24 соат кор мекунад. Марҳамат, хулосаи худро ба